имрӯзҳо бо мақсади арҷгузорӣ ба анъанаҳои фарҳангии ниёгон, баландбардоштани ҳисси зебоипарасти занону духтарон ва тарғиби либосҳои миллӣ дар кишвар аксаи тоҷикона мепӯшем ҷараён дорад. Бешак пӯшидани либоси зебову шинамии миллӣ ба занҳои тоҷик ҳусни дигар зам менамояд. Ба нишони эҳтиром ба либоси миллӣ бо ибтикор ва ташаббуси Кумитаи иттифоқҳои касабаи фарҳанг, иттилоот, варзиш ва сайёҳии вилояти Суғд дар рӯзи фарҳанг занону духтарон бо бабар намудани либоси миллӣ зебоӣ ва ҷозибияти онро ба ҳозирин нишон дода тавонистанд. Либоси миллӣ яке аз рукнҳои фарҳанги миллат ба шумор рафта, ёдгорӣ аз гузаштагон аст. Таърих гувоҳ аст, ки зан ва модари тоҷик дар ҳама давру замон постори оину анъанаҳои муқаддаси миллат буд. Бояд гуфт, ки яке аз нишонаҳои асосии фарҳангу тамаддуни миллатҳои мухталифи дунё либоси миллии онҳост. Ба хотири ҳифз ва нигаҳдошти фарҳанги аҷдодӣ ва тарғиби либоси миллӣ чандест, ки аксаи тоҷикона мепӯшем бо иштироки кормандони касбу кори гуногун, бонувону ҷавондухтарони кишвар ҷараён дорад. Матлуба Бобохоҷаева сокини шаҳри Хуҷанд аст. Ҳарчанд ӯ хонандаи синфи 5 аст, аммо пӯшидани либоси миллиро дӯст медорад. Ҳамзамон ба дӯхтани пироҳани миллӣ завқи беандоза дорад. бибиям модарам маслиҳат медиҳанд, ки либоси миллӣ аз ҳама беҳтарин мебошад. Модарам ба ман духтарни либосиам ёд медиҳанд. Либоси миллӣ як рукни фарҳанги миллат ба шумор рафта, ёдгоре аз гузаштагон аст ва тӯли қарнҳо зебоиашро гум накардааст. Вақте сухан аз либоси миллӣ меравад, ҳатман пеши назар симои модари тоҷик бо сару либоси хоса аз қабили атласу адрас, чакану гулдӯзӣ, алочиву шоҳӣ падидор мегардад. пӯшидани либоси миллӣ тоҷикона фахри ҳар як зан духтари тоҷик мебошад. Мо фахр мекунем, ки дар тани мо либоси миллӣ зебанда ва хушрӯй мебошад. боиси зикр аст, ки модари тоҷик дар ҳамаи давру замон постори оину анъанаҳои миллат буда, яке аз нишонаҳои асосии фарҳангу тамаддуни ҳар миллат либоси миллист. Дар ин радиф ҳар яки моро мебояд танҳо ва танҳо тоҷикона пӯшида фарҳанги бою рангини тоҷикро барои ҷаҳониён муаррифӣ намоем. либос ҳам як ҷузъи бисёр муҳим арзишманди фарҳанги халқи тоҷик аст ва мо тавассути либос ҳам тавассути намунаҳои зиёди либос ҳам метавонем фарҳанги худамон барои ҷаҳониён муаррифӣ кунем. Ин ташаббуси тоҷикона пӯшидани бонувон, занон, модарону хоҳарон, ин ҳам як нав албатта боз такмил бахшидани фарҳанги миллии мост. либоси миллӣ як рукни фарҳанги миллат ба шумор рафта, ёдгорӣ аз гузаштагон аст, ки давоми қарнҳо зебоиашро нигоҳ доштааст. Сару либоси миллии занони тоҷик ба модарону хоҳарон басо зебанданд, зеро рангорангу зебоянд.